ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Далер Офисиал. Умедвор ҳастам ки соҳ саломат ҳастед. хоҳишаи ҳамаи шумо дар омадан баробар лайкотонро бизанед, ба канал подписатсия кунед, качас бара баланд карда монед, навора тамошо кунед. Бародар азиз, ирӯз 3 ноябри соли 2023 ирӯза навор дорем. Mercedes Benz, BMW 5, Lexus 350, Toyota Camry, Daewoo Lacetti, Hyundai, BMW ва дигар мошина баъри шумо навори зуршдагай нагзаронен, лайкора бизанен, дар комментария ҳатман қайд карда монен аз кадом маркаи мошина шумода маъқул аст, навишта монен. мо ҳаракат мекунем дар навори баъдна кофта ёфта баъри шумо пешниҳод бикунем. барои реклама хона ва замини, квартира ва техника, аппарати, трактори, компютеру, комбайни боша, агар дар шумо барои фурӯши реклама равон намоед, мо дар навори баъдна рекламаш мекунем. бародар азиз, фақат пабратски акаҷонои муҳтарам ҳамин лайкотона бизанен, навора ба ҳазур тамошо кунед, эълона сар мекунем. дӯстони азиз, ин бародармон оҳан маҳсулоти кӯҳна мехаранд. оҳана килоша 2 сомона 80 дирам, тунка 1 сомон, алюмин 15 сум, мед 45 сум, буроз 28 сум, кондитсионер аз 50 то 200 сум, холодильник аз 50 то 200 сум, дарвоза аз 100 то 900 сум, печка аз 50 то 100 сум, балони газ аз 50 то 150 сум, листи оҳанин килош 4 сум. тамоми чизу чораи кӯҳна бошад мехарем. ватсапда муроҷиат кунед аз номи канали Далер Офисиал. пачаку мақсад оҳанои ҷамъкарда дошта бошен, бо нархҳои арзон натен. ҳамин бародари ватсапшон нависен, аз хонатон омада мегиранд. тамоми тоҷикистонда боша, агар мераванд мегиранд. бародар азиз, як занг зад бинен. мегзанем ба якум мошини фурӯшӣ. бародар азиз, Toyota Camry солаш 2001 ва ин ҳол дар Душанбе қарор дорад. бо нархи 28000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини холӣ дар кузуфи седан, краскаш тоза. кай бародар азиз, солша 2001 меган, 28000 сомонӣ. мотораш ДВД, коробкаш автоматика. мошин хуб аст гуфта қайд кардаган. маълумоти муфассал тавассути рақамҳои 881 марамат худотон бо занг зад пирсед мошина. агар ки маъқултон шава, рафта харидорӣ кунед. бародар азиз, чунки мо ҳамин маркаша ёфтем, баъри шумо пешниҳод кардем. бачаҳо азиз, дар комментария нависен кадом мошини шумода маъқулай, аз кадом нуқтаи Тоҷикистон. мо иншоалло пешниҳод мекунем дар навори баъди. на мегзанем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дӯстон азиз, BMW 5 солаш 2004 ёфтем баъри шумо. бо нархи 85000 сомонӣ айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. дар кузуфи седан, 34 дизел, краскаш тоза, мотор 3, коробкаш автомат. мошин понли дарун берун тоза. кай мотор соат бари кор мекунад, коробкаш 100%. кам ака кори меличовка дора гуфта қайд карда. расходиш камай бачаҳо. ака алиш мешава, вариантҳои алиши ягон квартира новостройка якхонагӣ боша, агар меган метавонем иваз бикунем. вариантҳои алиша меқадар бародар азиз, хеле ба нарх 85 та меган. хай бо худотон занг занен, оиди мошин маълумотро гирифта рафта харидорӣ кунед. мегзанем ба дуюм мошини фурӯшӣ, ба сеюм мошини фурӯшӣ. Hyundai Avante солаш 2013 айни ҳол дар хуҷанд қарор дорад. бо нархи 94000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 26 бензини холӣ. состояние мошин дараҷаи олӣ. бародар азиз, 94 та меган. мақсад бо камбеш муомила ҳам дорад. авиа моториш 1.6 автоматика, краскаш сафедаки тоза, салон кӯҷа. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. истеҳсоли Корея, корейский машина. кондитсионер 100% кор мекунад, ходовойшам 100%, моториш 100%, коробкаш 100%. техосмотр 1 сола савдо дар назди ҳамин Hyundai Avante. дӯстон азиз, ҳамон нафарои харидории қизиq бошен, агар ҳамин рақамҳои 928 занг занед, бо маълумоташа оиди мошин дастрас кунед. агар маъқул шава, агар рафта харидорӣ кунед бачаҳо, чунки мо ҳамин қадр маълумот буд шумода хондем. мошини навбатӣ Opel Astra H, балечкои Astra H ҳаминҷа бошен, агар тамошо кунед.
солаш 2009 айни ҳол дар истаравшани бӯстонӣ қарор дорад. бо нархи 72000 сомонӣ фурӯхта мешавад. састани мошин чотка бачако 72000 ам уқа суми кам нестай бачаҳо. 36 бензини холӣ дар кузови универсал авиамотор 1.4 механика. пробегш 123000 км. мошин 100% ягон кор надорад. датчик дождия, климат контрол, 10 айробак. хоб мотор 1.4 вагон, мошин документш 1 сола. хулоса ҳамиқа маълумот. дӯстон, ҳамин навораи мо шумода агар маъқул бошад, агар ки маъқул боша лайкотона бизанед, маъқул ки набоша мо розием. бачаҳо тамошо накунед, дизлайк монед, бироҳим бирен. Lexus 350 бачако айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ қарор дорад. бо нархи 200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. солаш 2010. рақамҳои дастӣ 931, рақамҳои WhatsApp 938. аз номи канали Далер официал гап занен, иншоалло скидкаи зуртон мекунам бачаҳо. ака 200,000 меган 350 Lexus. мошин истеҳсоли Канадаи дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор 35 бензини холӣ, танировка 1 сола, ҳуҷҷатош бошад 1 сола. нархаш ҳамин 200,000. кадоме ки харидори аниқаи айпеш биё бин бозам муомила дора. мошин дасти худ монда, ягон айб надорад. срочно сум дар кор шудай мефурӯшем. барои фурӯхтан мошина конкретни кардагӣ марамат омада бигирен. WhatsApp рақамҳои дастида занг занед. намиқа маълумот бачако. мошин навбати ҳамон нафароне ки моро тамошо кардаастен, хушобаҳолтон, раҳмат ба ҳаматон ки моро тамошо мекунед бачаҳо. хоб Astra F солаш 1997 айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 37100 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ дар кузови фургон. объем мотори 1.6 968000 км пробегш. ака дӯстон, хеле ки мо дар равон мекунан, ҳамиқа маълумото қад пешниҳод мекунам, мо мехонем. может бир ами пробегш хато боша, может бир дуруст боша. хай худтон занг запарсен. коробкаш механика. савдо дар назди мошин 100% гуфта қайд кардаган. бо худотон занг мезанем мепарсем бардор азиз. 4 баллони 70-80%. мотор коробка ходовой соз. документ дорад. ҳолати мошин дараҷаи миёна хеле ака қонуну қоидаш хати мо гарантия намедем мошина бачако. мошин навбатиро тамошо кунед. Astra G ҳастан нафаре ки Astra G мехаранд ё ки ради Astra G тамошо мекунанд. солаш 2002 айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. бо нархи 88000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 36 бензини газ, кузов универсал, мотор 1.8 автоматика. 25000 км пробег башако. Astra G мошин дар ҳолати хуби техникӣ, дар идеални состояния. мотор коробка ҳуҷҷат созай. ака мотор коробка 100%, ҳуҷҷат танировкаш то 20.06.2024 ҳастай. дарони мошин бачаҳо тозак хушроакай. краскашам вазъиятш бад нестай. 0808 номерош падарка касе ки мехарад. инами рақамҳои 0145 охириш 01 занг мезанем, мепарсем бо худтон. мошин навбати Chevrolet Lacetti бардор азиз. солаш 2008 айни ҳол дар Бухтар қарор дорад. бо нархи 42000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 42 та мега муомила дора. бо 34 бензини газ дар кузов седан, баллонош 70-80%. мотор коробка ходовой соз. пробегаш 26000 км. 1.6 литр объем моторош. коробкаш механика. дар ҳолати хуб қарор дорад. илтимос беҳуда занг назанед, нороҳатмон накунед. касоне ки харидори мақсад қизиқ ҳастен, хоҳиши харидори Lacetti-ро дорен, ҳамин рақамҳои 900 метавонед занг занед бачаҳо. инамиқа маълумот баҳри шумо бори тамошобинои беҳтарин. агар имкон боша навораи моро, касоне ки навораи моро падилиса мекунанд, дар комментария сета пай нависа. мо мефаҳмем ки ҳастанд нафаре ки моро дар ҳақиқат эҳтиром мекунанд хотири навораи ҷолиб. мошини навбатӣ бардор азиз. Mercedes Benz C-Class ки солаш 2001
айни ҳол дар душанбе қарор дорад бо нархи 44000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвариш бензини газ дар кузов седан хай краскаш тоза ҳакай бачако нигоҳ кунед. ами сум боша худам мехарамаш. Nexia мефурӯшам ира мехарам. сӯзишвариш бензини газ дар кузов седан абё мотор D, коробкаш механика, мотор D сечка, бе камбудӣ ходовои соза, даруни мошин тоза, краскаш тоза, состояниш зурай хулоса мошин ҷараме кайф кунем бачаҳо. 4 баллонаш 90% бардор азиз. пусидагӣ задагӣ гуфтани гап надорад. ҳолати мошин хубай хулоса. касе ки мехара рақамои 551 занг занен. навор ба охир мераса бардор азиз. лайкотона бизанен. боқӣ дар амони худо. худотон эҳтиёт кунед бачаҳо азиз.